ҳодисае ки мо имрӯз дар бораш гап мезанем хеле ҳам боварнакарданӣ ба назар мерасад. Гӯё ки ягон филмҳои триллер мебошад, лекин мутаассифона ин кор дар асл рух додагиае. Ва дар вақти ошкор шудани худи ҷиноят ҳар як одаме ки бо ин кор алоқамандӣ доштан, ӯ ҳам ба ҳайрат меоянд. Ҳоло боша ман шуморо ба ҳайрат меорам бо далилҳое ки тасдиқ мекунанд ин ҳодисаи пурпечтоба ва ошкор месозанд ин ҷиноята. Лайк мондана бародаро фаромӯш накунед. Ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Есим Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Видео аз рубрикаи ҷинояту, криминалу расследованияҳо. рух додани ҳодиса оғоз мешавад аз як шаҳраки Шеперсфилди, штати Кентукки. 10 сентябри соли 1999 модари 34-солаи соҳиби 3 фарзанд Этна Дишн тақрибан соати 1 рӯз аз кор ба хона бармегарда. Вақте зан ба хона бармегарда, мошини духтарша дар назди хона мебинад ва ин кор ӯро хеле ҳам ба ҳайрат меорад. Барои чӣ? Барои он хотире ки Джессика Дишни 17-сола, яъне ки духтари ин зан бояд ки дар мактаб мебуд дар ин вақт. ва албатта ки шумо ҳам ҳоло дар ҷа савол метинед ки хайчи ягон ҷой ҳайрон шиданаш нестае, мумкине ки аз дарс рӯш кардиян ё ки мақсад паготар аз дарс омадагие, яъне ки ягон сабаби дига шидае ки барвақтар омадае. Мошин дар хонае ку? Да, конечно. Лекин не, бародаро. Дар ҷа муҳимаш он буд ва вақте ки ӯ ба хона ворид мешавад дар ҷустуҷӯи духтараш, Джессика дар дохили хона набуд. Бале, бародаро, ҳоло замон ҳамин хеле шидагие ки талабаи мактаб не, ҳатто одами калон ҳам метавонанд ки бидизданд. аз ҳамин хотир агар ки ягон наздикои худтон ин ки худтон бихоҳед ки ба граница бигзарен барои тахт кардани ҳуҷҷатотон, метавонед ҳам ба самолёт, ҳам ба мошини майда гузашта биёен ба боварӣ бо ёрдами ширкати Парвоз Авиа. ҳамчунин билетҳои самолёт доранд ба тамоми ҷаҳон, ҳатто агар ки сафар кардан бихоҳед ба ҷое ки мо дар бораш гап задастем, лекин виза дар корае. Хайш дига историяе. В общем, Парвоз Авиа рақамо дар болои экрани шумо. ва модари духтар ба шавҳараш занг мезанад, Майкл Дишн, ва аз ӯ мепурсад ки имрӯз духтара ба мактаб бурдагӣ буд? Ва дар ин савол ҷавоб метаҳад шавҳараш ки не. ҳоло дар ҷа мумкин савол шавад ки причём дар ҷа и дар ҳолате ки духтари худаш мошин дора? Бале, зан мехоҳад тасдиқ кунад факти дар хона қарор доштани мошини духтара. Агар ки шавҳараш ба мактаб ки мебурд, пас маълум мешавад ки и чизи оддие, оне ки мошини духтар дар хонае, барое ки падараш бурдае ку. Лекин мутаассифона падараш меояд ки не, ӯ набурдае. Акнун зан ба хулосае меояд ки мошини духтара тафтиш кунад ва маҳз ҳамин кор ӯра бо то чанде даҳшатзада мекунад. яъне ки ҳангоме ки зан мехоҳад тафтиш кунад мошини духтарша, дари мошин кушода буд ва дар дохили мошин дарёфт карда мешавад сумкаи духтар, рюкзаки мактабиш, як пари туфлиш ва телефони мобилиш, ки дар ӯ рақами 911 чинда шудагӣ буд. касе ки намедонад рақами 911 и экстрани случай, яъне ки ба рақами 911 занг мезани, як хелда мегӯяд ки не пожарни, як хелда мегӯяд не полисейский, як хелда мегӯяд не. рақами 911 ба як бародаро и общияе ки вақте ки ту занг мезанӣ, тура мепурсанд чӣ гап шудагие ва мувофиқи ҳамун дархости ту ҳамун службаи дар кории тура мефиристанд. скорий помощь ёки полисия ёки сухтор ёки дигараш. мақсад общий экстрани случай, любой экстрани случай дар давлато 911 занг мезанад. ва дар ҳамин вақт ба хона бармегарданд аз мактаб бо автобуси мактабӣ ду фарзанди дигари Этна, яъне ки ду писарчаш. акнун дар ин ҷа савол ба миён меояд ки ҳамин рӯзе ки чунин ҳодиса рух дод, субҳаш чӣ гуна оғоз шудагӣ буд? имрӯз субҳи барвақт хонаро тарк мекунанд. Этна бо ҳамроҳии шавҳараш Майкл якумин шида аз хона мебароянд, ба кор мераванд ва дар хона танҳо мемонанд. Джессика бо ҳамроҳии ду додараш. вақте ки волидайн аз писарбачаҳо мепурсанд ки хонара чӣ гуна ӯ тарк кардан, яъне ки ки аввал буромад, ӯ мегӯянд ки дар ҳангоми ба мактаб равона шуданшон шунавиданд ки Джессика дар дохили ҳамон буд. яъне ин ягона ва охирон маълумоте буд ки аз дохили хона волидайн метонистанд ки дарёфт кунанд. дар ин ҳолат модар хеле ҳам нигарон шуда ба мактаб занг мезанад, лекин аз мактаб ҷавобе мегирад ки то чанде ӯро бо даҳшатзадатар мекунад. яъне ки аз мактаб ҷавоб метиҳанд ки имрӯз Джессика дар мактаб набуд. баъди ин модар хеле ҳам нигарон шуда ба тамоми дӯсту наздикои ӯ занг мезанад ва мепурсад ки оё ӯ ягон дараке доранд аз Джессика. ва албатта ки ягон кас ягон хел маълумот надошт дар бораи Джессика. ва ба наздикӣ шавҳари ӯ Майкл ба хона бармегарда аз кор ва ӯ дар якҷоягӣ ба идораи полис мераванд.
дар чунин ҳолатҳое ки одам хеле ҳам пурташвиш ва зери ягон фишори асабия кӯмак мерасона ҳиҷома, фитобочка ё ин ки массаж ва ҳамаира албатта ки шумо метавонед карда бепул. Чӣ гуна? Бо рақамҳои дар болои экран ба ширкати Шифофармо муроҷиат кунед, маълумоти бештарша ба шумо мерасонанд. Ҳамчунин лавозимотҳои динӣ ва доруҳои гиёҳӣ аз ино метавонед ки дастрас кунед. Шифофармо муроҷиат кунед, маълумоти бештар бигиред. баъди тамоми ин фактҳое ки волидайн дарёфт карданд, албатта ки ӯҳо хеле ҳам даҳшатзада буданд. Лекин ташвиши ӯҳора зиёд мекуна ҳангоме ки ӯҳо ба идораи пулис мераванд. Фикр мекунед чӣ гуна? вақте ки ба идораи пулис рафтан ӯҳо бояд ки оромтар бошанд. Пас чӣ гуна ӯҳо ташвишзада мешаванд якбора? Полисия магар ба ӯҳо хабар мета аз марги духтаршон? Не, полисия қабул намекуна заявлени ӯҳора. Чӣ падарашон ҳайми чива қабул намекуна заявлениро? Барои он хотире ки бародаро духтар 17 сола буд ва дар ин синни сол, яъне ки дар ин кишвар ҳамин қонун астае ки пасути метавонад ки духтар бирава хонаи ягон ёру рафиқаш ё ки хонаи дӯст писараш ягон кас ва муддати хеле ҳам кам аз байн гузаштагие ки ӯ дар хона нест. ва дар чунин ҳолат яъне ки одамо ҳақ надоранд ки масад ӯро безобита кунанд, яъне ки ӯ ҳақ дорад ки бубурая бирава. муддати дар хона набуданаш хеле ҳам кӯтоҳ ки шаҳодат бита аз оне ки ӯ гум шудагие. лекин волидайн хушбахтона ба ин кор қаноат намекунанд. Майкл занг мезана ба бародараш ва дар якҷоягӣ ба ҷустуҷӯи духтар мебароянд. Лекин мутаассифона ба он нигоҳ накарда ки ӯ се каса мебароянд ба ҷустуҷӯи духтар, тафтиши ӯ бенатиҷа мемонад. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки дар ҷое ки ӯ духтара ҷустуҷӯ мекарданд хеле ҳам душвор буд. Ба он нигоҳ накарда ки ин ҷо шаҳр ҳисобида мешавад. Яъне ки мо чӣ хел мефаҳмем шаҳра? Шаҳр яъне ки ҷое ки зданияҳои баланд дорад, дигар кор. Лекин агар ки мо ин ҷоро дар расм бибинем, ягон хел шаҳодат намета ба оне ки гӯё ки инҷа шаҳр бошад. Домои баланд надошт ҳар як одам, участок доштанд, хона доштанд алоҳида ва байни ҳамсояҳо хеле ҳам расстояние дур буд. Ва дар чунин ҳолат ҷустуҷӯ кардани як шахс хеле ҳам душвор аст, барое ки территорияҳои шахсӣ одам буданд. Яъне ки Эдна бо Майкл падару модари духтар то субҳа ҷустуҷӯ мекунанд ӯро бенатиҷа. Танҳо дар субҳ баъди ҷустуҷӯ кардан рост ба идораи полис меоянд ва дар ҳамин лаҳза заявлени ӯро барои гум шудани духтар полис қабул мекунанд, барои он хотире ки як рӯз аз байн мегзарад. ва акнун дар вақти қабул кардани заявлени волидайн полис ба ҷустуҷӯ оғоз мекунад. ӯам оғоз мекунанд аз мошини духтар. ба ғайр аз чизҳое ки модари духтар аз мошин дарёфт кардагӣ буд, полис бо далили зӯроварира дарёфт мекунад. яъне ки дар дари пеш изҳое буд ки дар дохили мошин муноқиша рух додагиаст ва ин шаҳодат аз он медод ки духтара дуздидагиянд. ва ба ғайр аз ин вақте ки полис ҳуҷраи духтара тафтиш мекунад, ӯ муайян мекунанд ки аз краваташ курпаш гум шудагиаст. ин шаҳодат аз он медод ки ё ин ки духтар худаш курпара ҳамроҳи худаш гирифтагиаст ё ин ки ягон каси дига ба хонаи ӯ ворид шудааст. ва бале дута факт дорад. якташ даҳшатнок аст ки бозам тасдиқ мекунад ки ӯро дар курпа мумкин печонда бурдагӣ бошанд. аддиим факти дигааш ки агар ҳамин кор шудагӣ боша, мо метавонем ки изҳои ҷинояткора биёвем. яъне ки изи ангуштошон мумкин ё ки ягон днкаша, ягон афтидагии муҳш ё ки ягон чизи дигараш. лекин мутаассифона ягон чиз дарёфт карда наметавонанд. оғоз мешавад хеле ҳам ҷустуҷӯи калон ки тақрибан тамоми истихоматкунандаҳои Шеперсфилд иштирок мекунанд ва ба кор пайваст мешавад ФБР. лекин коре ки ҳам ба ҷустуҷӯкунандаҳо ҳам ба полису ФБР душворӣ меовард он буд ки беғарз аз мошини духтар дигар ягон хел ӯо далил надоштанд, ягон хел из надоштанд. намедонистанд ки ҷустуҷӯра чӣ гуна ва аз куҷо сар кунанд. баъди ноумедии ҷустуҷӯи як чанд рӯз ФБР барои маълумот расонидан аз ҳамин духтар $18,000 ки ба ӯ вақт хеле ҳам пули калон буд ва ҳоло ҳам пули калонай эълон мекунад. лекин ин мукофот пулиам барои дарёфт кардани маълумот нисбати духтар ягон хел фоида намеорад. ва хушбахтона баъди 17 рӯзи гум шудани духтар чизе дарёфт карда мешавад ки ин кора каме ҳам боша меҷунбонад. хушбахтона ба ӯ хотире ки кор меҷунбад, лекин дар умум не. барои чӣ? Хай далша тамошо кунем.
27 сентябри соли 1999 ба идораи пулӣ занг мезана шофёри автобус. Он субҳ шофёри автобус ба маршрути ҳарвақташ мерафт ба кор ки ногаҳон аз раҳ берун дар дуруни баргҳо дар бехи як дарахт чизеро мебинад ки ба назараш ғайриоддӣ метова ва автобуса манъ карда мехоҳад равад тафтиш кунад. ва чизе ки ӯ дарёфт мекунад хеле ҳам чизи муҳим буд ва ӯро сахт метарсонад. яъне ки ӯ ҷасад дарёфт мекунад. вақте ки полис бо дархости шофёр ба ҷои ҳодиса наздик мешавад, дар симои ин ҷасад ӯҳо як духтара мебинанд ки бурӯкуш то ним поён кардагӣ буд ва дар пош боша як банд печонидагӣ буд ки доғҳои сирх доштанд ба мисли хун. дар вақт таҳқиқ кардан ФБР ба хулосае меояд ки ҷасада аз дигар ҷо ба ин ҷо кӯчонидагианд ва баъдан чизе дарёфт мекунанд ки ин суханро тасдиқ мекунанд. як чанд метр аз ҷасад оби бадан ва мӯҳи ҳамин духтара дарёфт мекунанд, яъне ки ҷасада. ин шаҳодат аз он мета ки ӯро ба замин кашидагианд. яъне ки факте ки ҷасада аз дигар ҷо ба ин ҷо овардагианд якумш он буд ки ин ҷоро аллакай ҷустуҷӯ кардагӣ буданд ва меткамондагӣ буданд. дуюмаш ки мӯҳу оби бадани худи ҷасад ки шаҳодат аз он метавад ки ӯро кашида овардагианд ва боз ба ҷое овардагианд ки зуд дарёфташ кунанд. гарданбанд ангуштарин ва татуировка ба сурати шапарак. танҳо ба ҳамин чизо мешид ки ин ҷасада шахсиятша муайян кунӣ ба хотири оне ки рӯш аллакай пусида буд. бе ягон таҳқиқот гузаронидан дар фикри полис аллакай 100% ин ҷасад тааллуқ дошт бо духтари 17 рӯз пеш гумшидагӣ Джессика Дишн. ба чӣ хотир? ба хотири оне ки Шепардсфилд ҳамин шаҳрак ҷое буд ки дар ин ҷа ҷиноят хеле ҳам кам рух медод ва логически фикр кунӣ 17 рӯз пеш як духтари 17 сола гум мешава ва баъди ӯ як ҷасади як духтари дигара меёванд. метавонӣ ку логически фикр кунӣ ки ҳамин метавона ҳамон боша. лекин албатта баъди таҳқиқ бояд бикунӣ ки официална бояд доказат кунӣ ки ҷасад ба кӣ тааллуқ дорад. бале таҳқиқот гузаронида мешава бо коронкаи дандон, яъне ки бо анализи дандон маълум карда метавонанд ки действительно ҷасад аз худи духтарае. таҳқиқи дигари бадани ин ҷасад маълум мекунад сабаби марги ӯро. яъне ки дар вақт таҳқиқ кардани ҷасад муайян мекунанд ки сабаби марги духтар буғӣ кардан шудагие ва ҷоғаш шикастагӣ буд, яъне ки зарбаи сахт хӯрдагие дар рӯш. ва албатта як чиз дигаш ҳам гуфтан дар кора ки дар вақт таҳқиқ кардан мутахассисо ба ғайр аз оне ки сабаби марга муайян карда метавонанд ва ӯ ҳамчунин метавонанд ки муайян кунанд кай марг рух додагие ва муайян мекунанд ки дар рӯзи гум шуданаш ӯра киштагӣ нестанд, яъне ки ҷасад 17 рӯз пеш мурдагӣ нест, тақрибан минимум 3 рӯз баъдаш мурдагие. ин нишон метавад ӯра ки шахсе ки Джессикара рабудагие ӯра 3 рӯз дар ягон ҷо нигоҳ доштагие ва баъдан кишта дар дигар ҷо пинҳон кардагие. аз ҷоере ки духтара ёфтанд баъдан ба иҷа меёрад то ки ӯра дарёфт кунанд ва ҷое ки ӯра дарёфт мекунанд 10 километр аз хонаи худи духтар қарор дошт. албатта дар байни ҷинояткорҳо ҳамихе гап ҳастае ки ҷасад нест, ҷиноят нест. барои чӣ хотире ки дар вақти ҷасада дарёфт кардан имконияти хеле ҳам зиёдае ки қотила дарёфт карда мешавад. лекин дар ин ҳолат мутаассифона гарчанде ки ҷасадам дарёфт мекунанд ягон хел из дар ҷасад дида намешавад ки шаҳодат медод ба қотил. танҳо ӯ як чӣ доштанд, ҳаминам як фикри логически буд ки қотил аз ҳамин минтақае. ба хотири чӣ? ба хотири оне ки минтақаро хуб медонад, яъне ки дар куҷо ҷасада пинҳон кунад ки наёванша дар давоми 17 рӯз ё ин ки 3 рӯзша агар бигирем мондагӣ рӯз дошта ва дар вақте ки ба хулосае меояд ки ӯро дарёфт кунанд дар як рӯз дар ҷое мемонаш ки шофёри автобус мебинад ҷасада. яъне ки дар ин ҳолат полисия метавонад ки танҳо бо як далил кор кунад, допрос. ва дар вақти допрос, яъне ки бозпурсии шахсои гумонбар ё ин ки ягон одамеро ки шоҳид меҳисобанд ё ин ки ягон одамеро ки танҳо барои маълумот ҷамъ кардан мепурсанд, чунин корҳо
мешавад ва аз байни ҳамин одамо баъд пайдо мешаванд гумонбар шахсое ки дар ҳамин бозпурсӣ ягон хеле рафторшон ғайриоддӣ ё ин ки шубҳанок ба назар мерасид ва чунин одам албатта ки пулис дошт ва ин одам як фермери 40-сола бо номи Дэвид Брукс буд. Аз ҳама наздиктарин ҳамсояи Джессика. Дар вақти бозпурсӣ ба гуфтаҳои худи ин мард ҳамон рӯзе ки Джессика гумшудагиай ин мард ӯра дидагӣ буд. Яъне ки мувофиқи маълумотҳои ӯ ки дар вақти бозпурсӣ гуфтагиай ҳамон рӯз духтара мебинад ки ӯ ба тарафи мактаб равона мешуд ва ҳамин тариқ Дэвид Брукс ягона шахсе мешавад ки охирон бор пеш аз маргаш духтара дидагиай. Ҳам ин факте ки ин шахси охирона ӯра дидагиай ва ҳам маълумоте ки дар бозпурсӣ ӯ метия ӯра гумонбар мекунад. Яъне чӣ? Полисия 100% медонист ки духтара аз назди мошинашра будагиянд. Ҳаин боша мега ки духтара ба мактаб равона дид бо пиёда. Яъне ки хеле ҳам нелогичнӣ ва боварнакарданӣ ба назар мерасад ки телефони духтар, мошиниш кушодагӣ, сумка, ҳама чизҳои лозимаш дар дохили мошину ӯ боша пиёда ба мактаб равона мешуд. Одаме ки чунин гапа мега ин ба мисли фактҳои лангулию рамзияву дигар шайтоно ба назар мерасад ки бовар кардан ба ин кор хеле ҳам душвор мешавад. Балаболски да маълумот. Лекин бардоро саростима нашем барои вывод баровардан барои он хотире ки ин рубрика чунин рубрикае ки мозги шуморо бояд бишканад, сразу бовар кардан душворе. То охира маҷбурен тамошо кунен ки баъд бифаҳмен чӣ гап шудагиай. Барои хотир агар ки то ҳамин ҷаро омадагӣ бошен, ин маънои ӯро дорад ки видео ҳамин гуна видеое буд ки меарза лайк монданда. Фаромӯш накунед бардор лайка. Баъди дарёфт кардани ҷасад ин марда боз дубора бозпурсӣ мекунанд ва дар ин ҳолат ӯ хеле ҳам ҳаяҷонзада дигар историяро мега. Ва бале бардоро ин хеле ҳам хатогии калонае ки гумонбар шудани шуморо бозам ба қувваттар мекунад. Яъне ки ин доф мега ки Джессикара дар канори мошини ӯ дидагиай. Яъне онеро ки пеша гуфтагӣ буд ки дар раҳ дидаста будш ки тарафи мактаб мерафт, иша рад мекунад. Ман намедонам барои чӣ хотир одамо чунин корро мекунанд, чунин рафтор мекунанд. И дебилизмай карочи. ин на ҳама корҳои шубҳаноки Дэвид Брукс буд. Яъне ки баъдан модари духтар мегӯяд ки вақте ки ӯ ба хона баргашт, Дэвид ба назди ӯ омада аз ӯ мепурсад ки чаро имрӯз ин қадар барвақт баргаштаи? Ва ба ғайр аз оне ки ҳамсоя азизан мепурсад ки барои чӣ ин қадар барвақт ба хона баргаштагиай, худи Дэвидам бояд ки дар ин вақт дар кор боша, лекин ӯам аз кор баргаштагӣ буд. иам ҷолиб мешавад. Ва ба ғайр аз ин Стенли Дишн, яъне ки амаки духтар, як факти хеле ҳам ҷолиби дига ворид мекунад дар инҷо. Вақте ки амакаш бо ҳамроҳии падару модараш Джессикара ҷустуҷӯ мекарданд, шумо медонед ки ман дар аввал гуфтам ино якҷоя шида то субҳа ҷустуҷӯ кардагӣ буданд. Амакаш мега ки Стенли Дишн ҳамон шаб Дэвид Брукса мушоҳида кардае ки дар ҳавлии худаш чизеро месӯзонд. Аз дудаш ба назар мерасид ки либосҳо боша ва ин метавонад шаҳодат аз он буда ки ин одам яъне ки изҳо яъне ки ягон чизеро ки ба дуздидани духтар алоқамандӣ дошта боша сӯзондеста, яъне ки нобуд кардани улика меган. дар любой ҳолат шахсеро ки гунаҳгор мекунанд ба ӯ имконият метаҳанд ки тасдиқ кунад бегуноҳии худша ва ягона чизе ки мепурсанд дар қадами якум ин оне астае ки дар ҳамон вақти ҷиноят рух додан одамеро ки гумонбар ҳисобидестанд дар куҷо қарор дошт. Брукс мега ки дар кор, лекин гап дар инҷа буд ки ин доказат карда наметавонист дар кор буданша, барои он хотире ки ин худ танҳо кор мекард ва ягон шахсе набуд ки тасдиқ кунад дар кор будани ӯро. Яъне ки то чандира далелҳо зидди Брукс изофа шудан мегиранд. Баъдан як ҳамсоя мега ки фургони Брукса дар наздикии ҳамун ҷое мушоҳида кардагӣ буд ки баъдан ҷасада меёбанд. Ва албатта бардоро дар ин давлатҳо хеле ҳам душвораи роҳ ёфтан ба хонаи як шахс ё ин ки ба мошини як шахс, яъне ки сабаби бояд хеле ҳам сахт дошта бошад ки пулис, яъне ки пулис просто наметавонад ба хонаи одам ба зурӣ будурая тафтиш кунад ё ки мошинаш тафтиш кунад. Сабаби хеле ҳам сахт дар кор аст. Дар ҳолати Дэвид Брукс ана ҳамин қадар маълумотҳо баъд метавонанд сабаб шаванд ки
пулис ордер қабул кунад барои ҷустуҷӯ кардани хона ва мошини ӯ. Ва дар ин ҷустуҷӯ пулис ба умеди буд ки метавонанд ягон чизе дарёфт кунанд ки тасдиқ мекунад даст доштани Дэвид Брукса ба қатли духтар. Ва чунин чиз дарёфт карда метавонанд. ҷустуҷӯро шурӯъ мекунанд кинолого боз ҳакҳое ки бӯи ҷасада метавонанд дарёфт кунанд. Ва диққати ин ҳакҳоро ҷалб мекунад як пар дастпӯшҳое ки дар назди девори хонаи Дэвид Брукс буданд. яъне ки дар аслам ин дастпӯшҳо бӯи ҷасад мекарданд ва худи Брукс ҳам ин кора тасдиқ мекунад. яъне ки чӣ хел ӯ мегӯяд ки бале ин бӯи мурда мекунад ба хотири оне ки бо ин дастпӯшҳо ӯ мурдаҳои ҳайвонотро аз роҳ бераҳа мекунад. ва аз фургони Брукс боша банд дарёфт мекунанд ки хеле ҳам монанд буд бо банде ки дар пои Джессика дарёфт кардагӣ буданд. ва ҳатто баъди тасдиқ кардан, яъне ки на танҳо ба намуди зоҳирӣ, баъди тафтиш кардан тасдиқ мешавад ки дар лаборатория тасдиқ мешавад ки дар аслам банде ки аз дохили фургони Брукс ёфтагиянд ва банде ки пои ҷасад бастагӣ буд, ҳардуш як банданд. бародаро, бо мегумтон ҳодиса хеле ҳам ҷолибай. шумо дарҳол хулоса баровардан наметонин. то охира тамошо кунед. сарости ман нашанид буд бароварданда. рубрика чунин рубрика. ва баъдан чунин корҳои ҷолиб боз давом меёванд. яъне ки аз ҳуҷраи Брукс расми Джессикаро меёванд ки Брукс мегӯяд ки чунин расма худи Джессика ба ӯ тӯҳфа кардагиа. ва албатта ки ин хеле ҳам боварнакарданиву ҷолибу ғайриоддӣ ба назар мерасад. дар вақти якҷоя кардани тамоми ин далелҳо офитсиалла метавонанд ки Дэвид Брукса гумонбари рақами 1 дар қатли Джессика биҳисобанд. детективҳо фишори худшона давом метаҳанд нисбати Дэвид Брукс ва 4 бор ӯ полиграф мегзарад. полиграф яъне ки ҳамин хел таҷҳизоте ҳастае ки агар ки ту дурӯғ бугӯӣ нишон метиҳа мувофиқи кори дилат ва ташвиш шиданат. яъне ки дар бораи полиграф гап занем бо як видео дига мешавад. барои чӣ майра фаҳмодаистам ки ин чиз дар суд доказат шида наметавонад, лекин дар вақти тафтиш уже метавонад шаҳодат буда ки одам дурӯғ гуфтаистае. баъдан уже дигар направленида кор кунанд. яъне ки дар полиграф 4 маротиба Брукс бой метавад. яъне ки ҳамаи шаҳодат аз он медод ки Дэвид Брукс бештар аз оне медонад ки мега ва дар ҳамин ҷа Дэвид Брукса гунаҳгор мекунанд бо қатли Джессика. суд нисбати Брукс моҳи январи соли 2003 баргузор мегардад баъди 3 соли марги Джессика. прокурор ҳукми қатл талаб мекунад нисбати ӯ ва фундаменти асосие ки ӯро гунаҳгор мекарданд суханҳои худи Брукс буд ки ба яйдгариш суғурӣ намегирифтанд, яъне ки нелогический буд. ва ҳамчунин албатта ба ғайр аз суханҳое ки туғрӣ намегирифтанд бо чизҳои физически ҳам буданд, ба монанди дастпӯшҳое ки бӯи мурда мекарданд ва банде ки дар пои ҷасад буд ва баъдан ҳамин гуна банд аз дохили фургони ӯ меёванд. акнун дар инҷа савол ба миён меояд ки метавонанд ки чунин фактҳо шаҳодат аз он бутанд ки Брукс гунаҳгорай. ман шуморо ҳайрон мекунам бародаро, лекин не, как такое возможно? 100% шаҳодат аз он дода наметавонад ки ин қадар чизое ки ҳоло ма гуфтам Брукс дар ҳамин кор гунаҳгорай. тасаввур мекунед шумо? бале, агар действительно полис кор кунад ин қадар чиз шаҳодат дода наметавонад. ва албатта ки сафедкунандаи Брукс ҳам тамоми далелҳои прокурора нисбати Брукс нол мекунад. ҳамчун шоҳид детективро даъват мекунанд ба суд ки ин корро пеш мебурд ва ин детектив хатогии хеле ҳам калон мекунад. саволе ки сафедкунандаи Брукс аз детектив мепурсад ки барои чӣ ӯ дар вақти ин корро таҳқиқ кардан Дэвид Брукса гунаҳгор ҳисоб мекунад ва детектив мегӯяд ки ба хотири оне ки полиграф да бой дод. ба ёдонӣ бародаро ма гуфтагӣ будам ки полиграф дар суд ҳамчун доказат ҳисобида намешавад. яъне ки одам агар ҳатто дар бозпурсӣ полиграфа бой буда ин доказат шида наметавонад дар суд. барои он хотире ки полиграф кор мекунад дар асоси волнения, дар ҳаяҷон.
яъне ки мемонад тарзи дил кор кардааст, нафас кашӣ, пулс кор кардааст, ором як хел рафтааст. Вақте бозпурсид агар тара савол битан, дар савол мисол биганда ки мисол допустим бига лангули тибизӣ, мисол агар ками лангули не бига, кори дил дар ҳамиҷа нафаскашӣ дига мешава ва ба хулоса меоянд ки шайтонӣ кардааст. Лекин дар бағайр аз оне ки шайтонӣ кардааст, бо як факт дига ҳам метавонад ки кори дили нафаскашии одам дар ҳамиҷа тағйир биёяд. Кадом фактш? Тарсш азизем Шарипов. Да, конечно. Уже и ҳам метавонад ки мисол фишори амро тағйир бита. Ба ҳамин хотир дар суд и доказат шидан наметавонад. яъне ки дар ин ҳолат судя натиҷаи суда нобарор ҳисоб мекунад ва делара ба прокурор мефиристад, то ки аз нав баррасӣ кунанд. Ва дар суд ҳастанд бо присяжниҳо, ба ғайр аз суд ҳастанд одамҳое ки ӯо овоз метиҳанд ва дар асоси овози ӯо агар ки бештари ӯо бигӯянд ки одам гунаҳгорай, суд ба хулоса меояд ки гунаҳгорай. Агар ки бештараш овоз битан ки гунаҳгор нестай, суд ба хулоса меояд гунаҳгор нестай. Дар вақте ки суд делара мефиристад ба прокурор барои хубтар бо таҳқиқ кардану доказат бисёртар ёфтан, дар ҳамин вақт як қисмати присяжниҳо ба рӯзноманигоро интервю метаҳанд ва мегӯянд ки Брукса гунаҳгор ҳисоб намекунанд. Ва бале бардора бисёри одамон дар чунин ҳолат ғазабӣ мешаванд ки вай гунаҳгорай, вай гуноҳш ҳалакай да тасдиқ ҳастай, гунаҳгора бишонен. Мутаассифона бардора дар инҷа хубтар фикр кардан дар кори дар чунин ҳолатҳо 100% бояд железобетони доказат дошта бошӣ барои як каса ҳабс кардан. Барои якумш ки одами мисол бегуноҳ ҳам ҳабс шава, и хеле ҳам безебай. Бо дуюмбора безебиш дар чие ки дар ин ҳолат одами қотили реални дар озодие ку. Но дар ин ҳолат ма вообще гуфтестам, дар ин ҳолат нест. Ва дар ин ҳолат нисбати гумонбаршуда Брукс ма ягон чи гуфта нестам, барое ки ходи расследованиеро вайрон накунем. Шумо то охир тамошо кунед, параллелно угадат кунед чӣ гап мешавад. яъне ки нисбати Брукс ягон далилҳои железобетонӣ набуд. Инора дар суд косвенӣ далил ҳисоб мекунанд. яъне ки далилҳое ки ба ягон тарафшон шаҳодат метаҳанд аз гунаҳгор будани гумонбаршуда, на ин ки 100%. ва бо як кора бо душвортар оне мекард ки хеле присяжниҳо ира гунаҳгор ҳисоб намекарданд. ва дар ин ҳолат бардора хеле ҳам душворе барои прокурор як шахса гунаҳгор куна, барои он хотире ки дар суд имконияти хеле ҳам сахтае ки бой метаҳанд. ва прокурор ба хулоса меояд ки ҳамаи гуноҳҳоро аз Дэвид Брукс бигиранд, яъне ки ӯро бегуноҳ эълон мекунанд. Лекин кличкаи қотил аз Дэвид Брукс ҳеҷ куҷо гум намешавад. яъне ки як одаме ки номаша сиёҳ кардӣ, всё равно гарчанде ки бидонанд ҳақша бо одамое мемонанд ку ҳамун номи сиёҳи ҳамуро мисол бо пеш бурдан мегиранд. барои ҳам хотир рамзияву лангулӣ ма шумо даст намекашам оле барои гапҳои беасос гуфтагитон. Лекин дар ин ҳолат волидайни духтар фикр мекарданд ки Дэвид Брукс ай гунаҳгор дар ин кор. Кор ягон хел пеш намерава ва ҳамин хел аз байн 15 сол мегзарад. То вақтере ки ин делара намегира як детективи нав, зан бо номи Лин Хан. яъне ки ин детективи нава Лин Хана хеле ҳам вақташ баландӣ мекунад. яъне ки дар корш як тасодуфӣ рух метавад ки барои ӯ хеле ҳам бобарор мешавад. дар вақти бозпурсӣ кардани яке аз маҳбусҳо, яъне дар вақти чунин бозпурсии маҳбусҳо ҳаст саволҳое ки аз рӯи шаблонанд ва дар чунин шаблон ҳастай чунин саволҳо ба мисли шумо ягон вақт шоҳиди ҷинояти ягон шахси дигар шидагиен оё не, ё ин ки оё ба шумо ягон кас аз содир кардани ҷиноят қоил шидагия ё ин ки не. албатта дар чунин ҳолатҳо маҳбусҳо бештар ҷавоби не мегӯянд, ҳатто агар ки шоҳидам шидагӣ бошанд. лекин дар ин ҳолат дар ин детектив як маҳбусе меғалта ки хеле ҳам ӯро ба ҳайрат меёрад. озоду кушоду равшан мега ки медона ки Джессика Дишона кӣ куштагия. ин маҳбус мега ки дар камера бо як маҳбуси дигаре буд ки дар содир кардани ин ҷиноят даст доштанша ба ӯ қоил шидагия. ба гуфти ин маҳбус номи маҳбуси дигаре ки
ба ин ҷиноят қолиштагиай буд Стенли Дишн. ягон чӣ нафаҳмидин? То ҳамиҷаро тамошо кардаеса бош, агар дар комментария 3 та 5 мон ма мебинам то ҳамиҷаро тамошо кардаи, агар ки нагзаронда тамошо карда боши атфликат нашида боши, ма шуморо огоҳӣ кардам ки атфликат нашен, нагзаронда масалан ба диққат тамошо кинен ки ҳодиса пурпечтобае. агар гузаронда бошен, ҳозир ма як бор дига мегӯм. Стенли Дишн кияи? бале, агар ки нагзаронда бошен, ба диққат тамошо кардаиста бошен, медонен ин амакии духтарае. ҳамун амакие ки падараш дар вақти гум шуданаш зангш заду ҷустуҷӯ кардан духтара. ана ҳамун. ва аз ҳамада даҳшатнок ва бадтаринаш дар инҷа оне астае ки ҳар як ҷиноят мақсад дорад. мақсади ин ҷиноят чӣ буд? дар ӯ вақт Стенли Дишн ба мисли дигар аъзоҳои ин оила буд, яъне ки бо ҳамроҳии бародар зиндагӣ мекард дар хонаи ҳамин духтар бо волидайнаш. яъне ба ивази ин қадар хубии бародараш ки ӯра ба хонааш роҳ додагиай ва ба мисли дигар аъзоҳои оила дар уҷа умр ба сар мебарад дар зери як криша, ин хубиҳоро мехоҳад ки дигар хел баргардонад. яъне ки ба ивази ин хубиҳо ба духтари ноболиғи бародараш дастдарозӣ мекард ва мерасид. яъне ки ин кор дар вақти хурдии духтар буд, на ин ки танҳо ҳамун рӯзе ки ӯро ба қатл мерасонанд. ва дар синни 17-солагӣ дар мактаб ӯ ёру рафиқу дугона пайдо мекунад ва дигар ба хулосае меояд ки чунин зулма, чунин рафтори даҳшатноку бада нисбати худаш таҳаммул накунад. яъне ки имрӯз Джессика ба амакаш Стенли мега ки агар ки ин рафтори бадша бас накуна, ба волидайнаш мега ки нисбати ӯ ин қадар вақт, ин қадар солҳо чӣ кор мекард амакаш. ва аз ин таҳдид метарса амакаш Стенли Дишн ва ба хулосае меояд ки ӯро бикушад. дар аввал албатта ки и боварнакарданӣ ба назар мерасид, лекин вақте ки детектив тафтиш мекуна, Стенли Дишн аллакай дар маҳбас буд барои дастдарозӣ кардан нисбати дигар ноболиғ ва ин шаҳодат аз он медод ки суханои ин маҳбус метавонанд ки рост бошанд. ва ба ғайр аз ин бо буд чизи дигаре ки шаҳодат медод аз даст доштани Стенли Дишн барои қатли духтар. ӯ қоил мешавад ба ин маҳбуси дигар ки ҳамун рӯз ба мушт дар рӯи ӯ мезанад. агар ки ба ёд дошта бошам, ман дар аввал гуфтагӣ будам ки ҷоғаш шикастагӣ буд ва ин факта дигарон намедонистанд. танҳо қотил метавонист ки аз ин факт маълумот дошта бошад ки яъне ки манаҳи ӯ шикастанаш чӣ гуна рух додагиай. дар натиҷаи ин зарба духтар аз ҳуш меравад. духтара дар мошин бор карда ба як сараи кӯҳна мебарад. дар уҷа 3 рӯз духтара нигоҳ медорад, чхеле ки мо дар аввал медонем ки дар таҳқиқот муайян карда шудагӣ буд ки 3 рӯз баъд духтара ба қатл расондагиан, азоб мета, шиканҷа метия ва таҷовуз мекунад. баъди чи ӯро буғӣ карда мекуша. ҷасада бурда дар як ҷое пинҳон мекунад дар ҷангал ки ӯро дарёфт кардан номумкин буд. ва чхеле ки дар аввали видео шумо медонен, ҷасад аз як ҷои дигар ҷо оварда шудагӣ буд. яъне ки ин кора худи Стенли Дишн мекунад. барои чӣ хотир? намедонам, ака бо қотилам ҷинояткорам бо виҷдон доштае, яъне ки ӯро виҷдонаш азоб метия ва мехоҳад ки ҷасада ёфта бугуронанша, то ки ранҷу дарди волидайнаш камтар шавад нисбати ин кор. намедонам тасиёпат. в общем, ба ҳамин ки худо мезанаш карочи да, ки ба дасти худаш мехезад, ҷасада миёра дар ҷое мемонад ки ӯро дарёфт кунанд. ва Стенли Дишн хеле ҳам сахт метарсид аз дарёфт кардани ҷасад не, чунки ҷасада ҳам хеле мон ки мехост биёванша. аз он метарсид ки ҷоеро меёванд ки духтаро дар уҷа пинҳон кардагиай. барои чӣ хотир ки маҳз ҳамин ҷо агар ки информатор намегуфтак, агар ки иҷора меёфтанд, шаҳодат медод ки яъне ки уже алоқа доштани Стенли Дишна ба ҳамин ҷиноят муайян мекарданд. яъне чхеле ки худаш мегӯяд, дар ҳамун ҷое ки духтара пинҳон кардагӣ буд, як туфлиша гурондагиай. чхеле ки медонем, дар мошин як параш буд, як тишна буд. ва детектив мувофиқи маълумотҳои информатор ба ҷустуҷӯи ҳамин ҷо мешаванд. барои ҷустуҷӯ ҳамроҳи полисҳо
яке аз бародарои Джессика равона мешаванд. ӯ зери борон хеле ҳам ҷустуҷӯ мекунад, лекин бенатиҷа мемонад. вақте ки ӯ мехоҳанд ки ҷустуҷӯро ба анҷом расонанд, дар ҳамин ҳолат бародари Джессика мегӯяд ки ӯ бояд тафтиш кунанд ҳамун сараи кӯҳнаеро ки бо ҳамроҳии Джессика дар хурдишон бозӣ мекарданд. ва дар ин ҳолат детектив сразу сараш кор мекунад ки ин метавонад ки ҳамун сарае бошад ки информатор дар нақлҳои худаш хотиррасон кардагӣ буд ки қотил дар ҳамун ҷо Джессикаро пинҳон кардагӣ буд. хеле исти фикр мекунем, мегӯ о маладес, лекин ман гуфтанем ки ин детектив агар ки ҳамин удача тарафи ҳамин кор намекард, ин як тупица буда. барои чӣ хотир ки дар ҳолате ки детектива информатор гуфта ки дар сараи гурондагиянд, ҳоло мо гуфтистем, ман дар инҷо сар кардам, оғоз кардам, гуфтам ки ӯ ба ҷустуҷӯи ӯ равона мешаванд. яъне ки шумо ҳаматон ман хиёл мекунам ки ҳамин одами баақл уже сразу фаҳмид ки ё сарай кофтаисан. Не, ин беақли детектив сарай накофтаиса буд. агар ки додари ҳамин Джессика дар бораи сарай гап намезад, ё сарай накофтаиса буданд гово, ё туфли кофтаиса буданд. Без туфли муфли никак. в общем дар ҳамин ҷои тупои детектива сараш кор мекунад ки дар он ҷо сарай гуфтагӣ буд. ба додари ҳам ки сарай мегӯяд, мега хайр рафтем сарай мекунем. ва албатта ки сарай итак худаш кӯҳна буд ва ино изира кофтаиста буданд ки 15 сол пеш рух додагия дар ин сарай. лекин ин кор арзанда буд. барои чӣ хотире ки буданд дар ин сарай чизҳое ки лозим буданд бо пулис. аз ошёнаи диюми ин сарай курпаи кӯҳна меёванд. агар ки ба ёд дошта бошен, дар рӯзи гум шуданаш ман гуфтагӣ будам ки аз ҳуҷрааш курпаш аз болои крават гум мешавад. детектив сурат мегирад ин курпаи гумшударо дар сарай ва ба волидайни Джессика нишон медиҳанд ки бе ягон чуну чароғ волидайн мешиносанд курпаи духтаршона. акнун мегзарем ба худи бозпурсии худи Стенли ки албатта ӯ рад мекунад даст доштани худша ба ин ҷиноят, лекин хеле ҳам дар ҳаяҷон буд ва ҳатто аз тарс меларзид. ва дар ин ҳолат детектив хан мехоҳад ки историяи ӯро бочиқартар бикова. дар ҳоле ки айни замон ӯ шиштагиай ба гуноҳи дастдарозӣ нисбати ягон ноболиғ, мумкин аст ки дар гузашта бо чунин ҳолатҳо дар ӯ бисёр дида шавад. бале, се хешованду наздикои ҳамин одам шикоят мекунанд ки нисбати фарзандошон дастдарозӣ кардагиаем паҳад. яъне ки фақат хешовандои худша, хеш наздикои худаш дорад. яъне ки солҳои дароз ӯ ҳамин чиза пинҳон мекарданд. яъне ки ҳамчун ҳамсояшон, яъне ки хеш таворе мерафтаи хонашон, чӣ хеле ки дар хонаи Джессика буд, ҳамин хел, лекин кӯдакҳоро истифода мекарда паҳад. ва дар ҳолате ки ҳамин қадар, яъне ки бародар нигоҳ кунед, одамо бинед ки ҳамин қадар муддати дароз хаб мекунанд, вақте ки мебинанд ки ӯро уже пас панҷара кардан, баъд хоил мешаванд. дар чунин ҳолатҳо хаб кардан дар кор нест бародаро. ва вақте ки Стенли мебинад ки маълумот нисбати ӯ бисёри бад кофтаистиянд, қоил мешава, лекин ба як шарт, яъне ки ба як усул. чунин усул дар мо на он қадар мумкин аст ки нафаҳмад, лекин ман шуморо мефаҳмонам. ӯ заявление Элфорд метавад барои қоил шудани гуноҳ. яъне ки ин чӣ гуна заявление? яъне ки оддӣ карда агар гап занем, ҷинояткор худша гунаҳгор меҳисобад дар ҷиноят ба хотири оне ки нисбати ӯ маълумотҳое доранд ки ӯ рад карда наметавонад. но худша гунаҳгор намеҳисобад. яъне хеле душвор шуда айсаракая бур дига. яъне ки ҷинояткор мега ма ин кора кардагӣ нестам, лекин гунаҳгор кунанда, яъне ки прокурор ҳамон қадар далелҳое дорад ки ба зидди ӯ истифода мебарад. аз ҳамин хотир дига ӯ роҳ надорад ба ғайр аз қоил шудан. дар ин ҷаҳака чӣ рол мебозад? дар ин ҷаҳ ҳамин як беғайратию чипаатии худ ноодам будани худаш да. мисол ҳамамон медонем ки худашам нақл карда уже тамоми доказательства чизо нисбати худаш ҳаст, ино всё равно бо аку худаш худфреб кунӣ айда ба дуруни мега ки як ман нестам ин рутасиё. моҳи марти соли 2017 Стенли Дишна ба 20 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд ба гуноҳи қатли ҷияни худаш. аз ҳама аламноки ин ҳодиса оне астае ки бародари ин хар ки ин қадар вақт
ҳамсояро гунаҳгор мекард ба қатли фарзандаш ва бовар ба он намекард ки морра дар бағали худаш нигоҳ дорад ва суроби бародараш. I gave him a home. ма ӯро хона додам, I got him a ма job. ӯро кор додам. Then he ends up killing my daughter. ва ӯ дар ҷавоб ва мегӯяд ки ӯ дар ҷавоб фарзандша киштааи. Ман инро ҳатто перевод кардам, намехоҳам мардоро. Ин хеле ҳолат даҳшатнок. фикр ҳақиқат дар комментария бинависен, лайк мондана фаромӯш накунен. Ба ссилкаи дар болои видео биромада телеграм канала хабар бигирен. Ҳамчунин магазини мора молҳои хеле ҳам беҳтарин, ба сифати беҳтарин, бо нархи дастрас ва телеграм канала не толка ссилкаи магазина дар дастрас карда метавонед. Ва ҳамчун аз баромади видеоҳои нав дар оянда чӣ хел видео мебаред ёки ба наздики чӣ видеое, яъне ки картинкаи видеоро дар телеграм канал пеш аз баромадаш мебинед ё ки порчаоша ва суҳбату чақчақ ҳамаи дар телеграм канали движуха. Ссилкаш дар якум комментария бардору фаромӯш накунед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.